ба диққати модарон, Дилшод Восиф, собиқ капитани дастаи Истиқлол ва 3 карат нишонзани беҳтарини сол ҳамроҳ бо мутахассиси эронӣ Амин Субҳонӣ қабули шогирдонро барои тамрини футбол ва тайёр намудани бозингарони ҳирфаӣ оғоз намудааст. акнун фарзанди шумо метавонад аз хурдӣ тамрини дуруст гирифта бозингари машҳур гардад. тамринҳо дар як ҳафта 3 маротиба гузаронида мешаванд. фарзанди шумо омилҳои дурусти футболро аз ин мутахассисон гирифта метавонанд. агар шумо хоҳед ки фарзанди шумо ситораи машҳури футбол гардад, марҳамат, бо ин рақамҳои дар зери экран буда занг занед. ояндаи наврас аз устоди хуб вобаста аст. дер накунед, ҷойҳо маҳдуд аст. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Коронӣ барои шумо иминан хел дубойкора нишон метем. дубойкои 200 сомон. чизе ки шумо дидесен, ёра пори намо шумо да равон кардаги будем, клиентои бисёр доштан ё. инами маркош 200 сомон. марҳамат, нархҳои ё нархҳои дастрасан. бори туркай тозаҳай. ина бурукша нигоҳ кунед чӣ хеле бурукш. нехеле айбар чӣ дора? паласа дорад. ҳаме хел 200 сомон. далши мерем, далши айта мерем, иҷода уе 250 сомон мешавад. ина ё чӣ хел шумо дидесен, ё 250 сомон. ина ё 200 сомон, ё 250 сомон. ё ғавстаран. чизе ки шумо дидесен, молои туркан. турки тозашан, ина марамат 250 сомонӣ. гарантияш қатъӣ. май дуртар мегирам, ҷа камтар овоз бисёртар ай. лекин май дур мегирам. 250 бори туркай. тозаш. расветкош ҳаст. ғавсиш да ғавса. ай пад наметаванд. барои чӣ мо расёмка кардем ки пад наметаванд вообще. ина хеле шам аст барое ки духтаракҳое ҳастанд ки ина цветора наз мебинанд. одам аст ин цвета наз мебинанд. барои метавонед ки шумо ина почошам бибинед. 250 сомон. ғавси дарозани ё. ира аҳамият бидем. ина айзону поёнтар местанд. ина марама. иҷода иназ ма чиёша шумода нишон метавам. расветкоша нишон метавам. шумо расветкоша хушро нигоҳ кардан мегиред. ина расветко. ина марама. дастош фақат гарантия доранд ё ҳамаш гарантия дорад. 250 сомонӣ. ай ҷамия паласатиёш мея бо сар мешавад. ё дарозан қоида меяд. ина маҳамад чизои маъқултон аст, скриншот карда мепапем. бори туркай тозаш. бома шумода дар барои чизоеро нишон метавам. ё двойка ҳан ҳамаш двойка. ина хелешам аз пешош баъд нехел замокдоршам ҳастай. замокдор кадоме ки чӣ хеле ки маъқулш мешавад. ина замокдоршам дарозан. то размери 54 пуш метавонад ки заказ кунад. ана чизе ки шумо экранда мебинед, ё туникои дароз. айзону поён. нархи ё 180 сомон. турки тозаан. қариб як 200 модел ҳастай. 200 та моделш ҳастай. барои чӣ ма сиёмка мекунам? чизе ки сиёмка мекунам, ҳамун чизеро сиёмка мекунам ки проверениян. мисол равон кардагием, пад додаги нестан. ан ҳамун чизоро мо шумода сиёмка карда равон мекунам. шумо ҳамаи чизошро бибинед. ин чизе ки дидесен, ҳамаам ё гарантия доранд. нархи 180 сомон аст. рафтан мегирам. ай инаи двойкое буданд ё туникошам. ина туникош фасондаст. кабутам аст. расветкош чӣ хеле ки маъқултонай ҳаст. ин тараф мерем. ҳаме ки иҷо удам аст. иҷода удам будааст. барои ма ай дуртар мегирем. ин дига маркоша бин. маркои фасонаш.
شرکه هسته گارانتی دارم. چه چیزی که میبینید گارانتی دارم. همه این مارکو پاکا خوزیر هستن سعوده دارم. شما میتونید که اسکرین شات کده پردارید.